Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Пеш аз оғози навор дӯстон, якояки шуморо ба фарорасии Иди Қурбон табрик мегӯем. Ба шумо умри дарози пурбаракат, имони мустаҳкам ва бурбориҳо хоҳонем. Бигзор ки ҳар рӯзи шумо ба монанди ҳамин рӯз бо хушиву хурсандӣ гузарад. Бигзор ки Аллоҳ аз ҳамаи мову шумо розӣ бошаду дуоҳои неки мову шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад. Ба беморон шифои комил ато кунад. Ғарибонро сиҳату саломат ба назди падару модар ва зану фарзандонашон баргардонад. Иди Қурбон ба ҳамаи мусалмонон муборак бошад. барои хонумон ва ҷанобон инами ҷойнамози бе сурат эдуна мебошад, ҳамчунин Қуръон қадарка мебошад ва ҳамчунин як мошинкаи агон дракон, як шампуни ватикаи истеҳсоли Египт мебошад ки барои решаи мӯи сара мустаҳкам кардан ва ҳамчунин ина як собуни дигар, боз як оби замзам, як духи замзам ки то 3 рӯза буш дар либос мемонад, истеҳсоли Дубай мебошад. Ина як тоқии дигар, як мисвоки покистонӣ ки истифода бурданаш санад мебошад ва ҳамчунин як тасбеҳи сангӣ. Инами 8 чизе ки мо номбар кардем аз ширкати Шифофармо метавонед шумо бо нархи 2900 рубл харидорӣ кунед. Ина ин нӯҳамаш ҷойнамоз барои шумо эдуна мебошад, даҳамаш Қуръон барои шумо тӯҳфа мебошад. ҳаштум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Арман Царукян бартариҳои худро зидди чемпион Ислам Махачев гуфт: дар вазни сабук танҳо ман Ислам Махачевро шикаст дода метавонам. Албатта ки ин аз ҳама муҳорибаи вазнин барои ман мешавад. ма кӯшиш мекунем ки аз гӯштини ӯ худро ҳимоя кунам ва баъд ӯро дар стойка шикаст диҳам. ма боварӣ дорам ки зарбазанӣ ва бокси ман зӯртар аст. албатта ки Ислам низ зарбазании хуб дорад. барои ҳамин мо бояд ки эҳтиётона ҷангем. медонам ки Махачевро шикаст дода метавонам ва ман мехоҳам ки ин чизро ба ҳама нишон диҳам. ин муҳорибаи сахт мешавад, аммо ма ба худ боварӣ дорам. муҳорибаи навбатии худро дар куҷо ва зидди кӣ гузаронидан мехостам? бо Ислам Махачев моҳи октябр дар Абудаби. барои ман ин беҳтарин сценарий аст. ман дар Абудаби баромад кардан мехоҳам. агар ки ба ман Ислам Махачевро надиҳанд, пас ман тайёрам ки дар ҳамон турнир зидди Майкл Чендлер муҳориба гузаронам, гуфтааст Царукян. хотиррасон мегирем ки Арман Царукян дар муҳорибаи охирони худ Хоакин Силваро шикаст дода буд. Ислам Махачев боша дар муҳорибаи охирони худ чемпиони вазни ним сабук Александр Волконовскиро шикаст дода буд, ки ҳамон вақт Волконовский якум рақами паунд-фур-паунд буд. варзигари тоҷик ҷангори вазни сабуки UFC Лоиқ Раҷабов баъди мағлубияти худ дар муҳориба зидди Матеуш Ребецкий аввалин фикрҳои худро баён кард. ассалому алайкум ба ҳама. ташаккур ки менависен. барои дастгирӣ, барои ҳама. ма бахшиши зиёд мепурсам ки ба ҳамаи шумо ҷавоб дода натавонистам, чунки ғамгин будам ва боз барои ман вақт намерасад. ташаккур ба ҳама. баракаллоҳ. ма хубам. ҳаракат карданро идома медиҳем, гуфтааст Раҷабов. Спасибо за то, что вы пишете там, за поддержку, за все. Я дико извиняюсь, не смог всем ответить, потому что был расстроен, еще по времени не хватает у меня. А так, всем баракаллах, спасибо. У меня все нормально. Двигаемся дальше. ҳамчунин дӯстон Лоиқ Раҷабовро мураббиаш Артём Кузьминов дастгирӣ карда чунин суханҳо гуфт: ӯ варзигари ман аст. ман ҳама вақт бо варзигари худ ҳастам ва барои ман ӯ ҳамеша аз ҳама беҳтарин ва аз ҳама бақувваттарин аст, гуфтааст Кузьминов. Это мой спортсмен, я всегда буду за своего спортсмена, и для меня он всегда самый лучший, самый сильный. мо низ ба Лоиқ саломатӣ хоҳонем ва баромадҳои ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Денел Кормие боварӣ дорад ки ҷангори бебохти вазни ним сабук Илия Топурия сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. Илия Топурия на танҳо ғолиб шуд, ӯ дар ҳама мавқеъҳо бартарӣ дошт. як довар ин муҳорибаро 50-42 баҳо дод ва ман то ҳол чунин корро дидагӣ набудам. ман фикр кардам ки дар пеши роҳи Топурия кӣ истодааст. дар пеши ӯ Макс Холлоуэй истодааст, аммо Макс Холлоуэй муҳориба дорад ва ӯ зидди корейский зомби меҷангад. барои ҳамин ман зид нестам ки Топурия муҳорибаи навбатии худро барои камарбанд гузаронад. ман фикр мекунам ки ӯ аллакай омода аст. ӯ нишон дод ки тобоварии ӯ барои муҳорибаи унвонӣ кофист. ӯ дар ҳама мавқеъҳо малакаҳои беҳтарин нишон дод ва ин сатҳи нави ММА аст, гуфтааст Кормие. хотиррасон мекунем ки айни замон чемпиони вазни ним сабук Александр Волконовский аст ва ӯ муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони муваққатии ин вазн Яир Родригес мегузаронад ва муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 9 июл дар турнири UFC 290 мегузарад.
дӯстон, ба фикри шумо Илья Топурия сазовор ҳаст ки бо ғолиби муҳорибаи Волкановский ва Родригес вохӯрад ё ин ки ӯ ҳоло сазовор нест? Метавонем фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.